пагоҳ соати 7 дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе дастаи Истиқлоли Душанбе дар бозиҳои Лиги Чемпионҳои Осиё-2 бо дастаи Ал-Ваҳдоти Урдун қувва месанҷад. Ин бозиҳо тавре гуфтем дар даври сеюм баргузор мешаванд ва Истиқлоли Душанбе аллакай дар ду бозӣ мағлуб шудааст. Вақте ки мо ба варзишгоҳ омадем, инҷо футболбозон ҳоло 10 дақиқаи дигар то саршавии машқҳои пеш аз бозӣ буд ва онҳо дар алоҳидагӣ тамринҳои худро мегузарониданд. хуб ҳарчанд шӯхӣ мекарданд, табашон боридааст ва ҳамчунин мегуфтанд ки мо пагоҳ ҳатман бо дастаи Ал-Ваҳдот бозии зебое мекунем ва ба комёбӣ муваффақ ҳам мешавем. ҳамаи бозигарон дар ҳайати даста омода ҳастанд ки пагоҳ бо дастаи Ал-Ваҳдот ба аввалин пирӯзиашон ноил шаванд. мураббӣ ҳам ҳоло вақт чун набуд ба инҷо наомадааст, аммо ҳаминро ёдрас мешавем ки дастаи Истиқлоли Душанбе дар ду вохӯрӣ дар баробари Шарҷа дар майдонаш бо ҳисоби 0-1 мағлуб шуд ва дар Эрон бошад бо ҳисоби 4-0 шикаст хӯрд. хуб натиҷаи на он қадар хуб барои чемпиони имсолаи Тоҷикистон. мо ҳарзамон аз Истиқлол бозии ниҳоят зеборо интизор ҳастем, аммо ба назари мо чунин аст ки хуб мураббӣ ҳам омад, футболбозон гирди ҳам омаданд. мураббиро Игор Чередченко ки бо Юрий Батуренко инҷо буданд ва Юрий Батуренкоро ҳам мо дидем, бо ӯ суҳбати анҷом додем. ӯ гуфт ки даста омода ҳаст 100% дар баробари Ал-Ваҳдот бозии хуб нишон диҳад. хуб инро мо пагоҳ мебинем. футболбозон бошанд, машқҳои худро шурӯъ карданд, ҳар касе аз пайи он низоме ки ба ӯ супорида мешавад, ё бадангармкунӣ дар аввал ва баъдан тарзи бозӣ. аммо барои рӯзноманигорон ҳамагӣ 15 дақиқа вақт ҷудо карда шуда буд ва ин наворҳое ки ҳоло шумо мебинед мо дар ҳамин муддат барои шумо таҳия кардем ва пешкаш менамоем. дастаи Ал-Ваҳдот бошад, аз ҷои аввал ҳоло баъди ду бозӣ ба Душанбе омад. ин даста дар вохӯрии аввалаш дастаи Сипоҳонро дар майдонаш бо ҳисоби 2-1 мағлуб намуд, ҳарчанд Сипоҳон он ҷо ба бартарӣ соҳиб буд ва баъдан бо дастаи Шарҷа дар Аморот бозиро бо ҳисоби 2-2 мусовӣ анҷом дод. дастае ки дар ду бозӣ 4 тӯб ба дарвозаи ҳариф задааст, ин нишондоди хеле хуб ҳам ҳаст. дастаи Шарҷа дар қатори дастаҳои ҳам Ал-Ваҳдот ва ҳам дастаи Сипоҳони Эрон дастаи пурқувват ба ҳисоб меравад. ҳоло мураббиён инҷо ба рафти омодашавии футболбозон таваҷҷӯҳ мекунанд. шояд баъд аз он ки мо аз ин майдон берун мешавем, онҳо тактика ё худ тарҳи бозигузории худро дар вохӯрӣ бо Ал-Ваҳдот инҷо тамрин хоҳанд кард, инҷо он нақшаҳоро боз ҳам баррасӣ хоҳанд кард. аммо мо умед дорем ки Истиқлол дар бозие ки пагоҳ баргузор мегардад ҳатман ба комёбӣ муваффақ мешавад. футболбозони мо бозиро метавонанд, аз нигоҳи фаннӣ истеъдоди баланд доранд, аз нигоҳи касбият ҳам хеле дар сатҳи боло меистанд. аммо ин сол аз чӣ бошад ки корашон омад накард, шояд рафтани мураббиашон бошад ки барвақттар ва аз даста ҷавоб додани як қатор легионерҳои беҳтарини ки пештар дар ҳайати дастаи Истиқлол буданд ба ҳамин рӯз гирифтор шуда бошад. ба ҳар нав умед дорем ки Истиқлол рӯзи оянда, яъне пагоҳ, метавонад дар баробари дастаи Ал-Ваҳдот як бозии ниҳоят ҷолиби худро нишон диҳад ва хотири мову шуморо шод гаронад. аз зиро мухлисон бояд ба варзишгоҳ оянд ва бибинанд ки Истиқлол чӣ гуна бозӣ мекунад. барои Истиқлол агар дар сурати мағлуб шудан умедҳо ҳама барбод мераванд, яъне наметавонад ки баъди мағлубшавӣ ба бозиҳои даври ҳазфӣ аз гурӯҳ барояд, чунки инҷо мо хуб аллакай медонем ки дастаи Шарҷа бо Сипоҳони Эрон бозӣ мекунад ва аз натиҷаи он ҳам бастагии зиёд дорад. бо умеди он ки Истиқлол ба пирӯзӣ ноил мешавад, инҷо идомаи машқҳоро ва ё дидани ё тамошои машқҳои футболбозони Истиқлолро пешкаши шумо мегардонем.
Самое, как 7-3, только 6-3. 6-3. Один в середине помогает. Один. Пока, Саня. Играйте. Один, стоит.